алайкум, қадрлони азиз ба канали Гулшахан хуш омадед. имрӯз барномаи мо ғайри оддӣ аст. Барномаи мо аз шаҳри зебои Норак аст. ман имрӯз ду бахшро якҷо кардам. медонед ки мо бахши шоми хонаводагӣ дорем рӯзҳои якшанбе ва ҳам бахше дорем бо номи Тоҷикистон. имрӯз ҳам шоми хонаводагӣ аст ва ҳам аз манзараҳои зебои диёр. ман умедворам ки ин барнома барои шумо писанд меояд. мегӯянд ба ду чиз беохир тамошо кардан мумкин аст. яке шӯълаи оташ аст ва дигаре дарёи равон. фикр мекунам ҳеҷ шахс аз тамошои ин ду чиз хаста намешавад, балки баръакс хастагиҳояш рафт мешаванд. ва мо бахше ҳам доштем, ман аз равоншиносон як навиштаи оварда будам ки чаро назди об нишастан барои инсон оромбахшӣ медиҳад, чун кӯдак 9 моҳ дар даруни батни модар дар об ҳаст ва анамин ширшири оби дарьё ба гуфтаи равоншиносон ба инсон ҳарчанд ки новобаста аз сину сол чанд сола аст, ана ҳамун садои оромбахш, садои ки дар анамон биҳишти модар буд, дар батни модар буд, ана ҳамун ширшири садои гӯё батни модарро медиҳад ва инсон оромӣ мебахшад. ва бозам равоншиносон мегӯянд ки дар лаби дарьё нишастан инсон мағзаш истироҳат мекунад, яъне асабҳояш, мағзи сари инсон аз ҳамин садо, аз ҳамин дидани манзара ором мешавад, истироҳат мекунад. чун масалан бадани мо, тани мо аз ҳар чизи дигар истироҳат кунад, вале мағзи мо аз дидани ана ҳамин манзара, ки воқеан ҳақ аст ин сухан, аз шунидани ана ҳамин оби дарьё ва як ҳикмате ба худ мегирад, мисли ки ана ҳамин дарьёи пуршуру шару ҷӯшону хурӯшон ки ба сангҳо дака мехӯрад ва боз ҳам равон аст ва боз ҳам ба пеш меравад, барои худаш як нерӯ мегирад, як ҳикмат мегирад ки зиндагӣ пастию баландӣ дорад. ана ҳамин гуна сангҳо ҳаст, сардҳо ҳаст, садди роҳҳо ҳаст, вале инсон бояд аз инҳо бигзарад. ва ҳамин дарьёро мегӯянд ки аз дарьё пурсидан чаро обат ин қадар ширин аст, гуфтааст ман рафтам, яъне наистодам, ман ҳама вақт равон ҳастам, хуб аст, бад аст, ман меравам. ва инсонам аз ин чиз як ҳикмат мегирад, як нерӯ мегирад ки дар ҳама ҳолати зиндагӣ бояд ба пеш рафт. ва мо ҳам имрӯз канори дарьёи шаҳри Норак омадем. ман мехоҳам ҳам ин ҷоро барои шумо нишон бидем, ин табиати зеборо барои шумо муаррифӣ кунам ва ҳам мехоҳам биёед бубинед, як лаҳза ташвишҳои рӯзгорро канор гузоред ва як тамошо кунед ва шумо ҳам истироҳат кунед. ва ман махсус барои шумо навор гирифтам, чун мо худамон ҳар рӯз бисёр ин ҷоҳоро мебинем, вале барои шахсоне ки шояд дур аз ватан ҳастанд, имкони ҳар рӯз ин ҷо омадан надоранд, ман мехоҳам шумо тамошо кунед, истироҳат кунед, лаззат бубаред. барои ҳамин ин ҷо ягон чизи ғайриоддӣ нест, ҳамин табиати оддиву ваи оддии ватани худамон ҳаст, вале як пора ана ҳамин дарьёи ватан, як хоки ватан, ана ҳамин чиз аз ҳазорон қиматтарин истироҳатгоҳҳои хориҷ барои шахсан худи ман болотар аст. барои ҳамин ин ҷо ягон чизи ғайриоддӣ нест, ҳамин чизи табииву содаву орому зебо барои мо ҳам албатта зебо ҳаст. ва мехоҳам шумо ҳам ин ҷо бошед, якҷо бубинем аз дигар қисматҳояш, ва бештар мехоҳам манзараи дарьёро монам, то шумо ҳам мағзи шумо истироҳат кунад. хуб, ҳоло биёед бубинем ки ин ҷо чӣ мавзеъ ҳаст. дӯстони азизам, хуш омадед ба шаҳри Норак, шаҳри истироҳатӣ. шаҳри Норак аз душанбе дар 70 километри Душанбе қарор дорад. шаҳре ки дар он баҳри Тоҷик ҳаст, шаҳре ки дар он зеботарин дарьёҳо ва ҷоҳои истироҳатгоҳӣ, қад-қади ана ҳамин дарьё ва дар назди соҳили баҳр ин гуна ҷоҳои истироҳатӣ, чӣ оилавӣ, чӣ масалан шахсон бо дӯстонашон бошанд,
хулас ҳар кас вобаста ба ҳамон хоҳишу табу завқу тавонаш барои худаш ҷои истироҳатгоҳ интихоб мекунад ва ин гуна ҷойҳои истироҳати қад-қади дарё хеле хеле зиёд ҳастанд ва ин ҷойи истироҳатие ки мо имрӯз омадем ва мо инҷо зуд меоем аз чанд қисмат иборат аст. Барои ҳамин ба мо бисёртар писанд аст ки қисмати оилавӣ ҷудо ҳаст. ана ин ҷое ки ҳозир мо меравем ин қисмати оилавӣ аст. Ман ҳозир ба шумо ҳам тарафи оилавӣ ва ҳам тарафе ки барои ҷавонон барои сайёҳон пешбинӣ шудаанд ҳамашонро муфассал нишон медиҳам ва худатон бубинед ва шумо ҳам аз ин манзараҳо истироҳат кунед. умедворам ки писанд меояд ба шумо ва худо кунад ки шумо ҳам ба тоҷикистони мо барои сайёҳат биёед. хуб ҳозир ман ба шумо ҳамашро аз як тараф нишон медиҳам. хуб ин қисмате ки мо ҳозир ҷой гирифтаем ин қисмати оилавӣ аст. анамин лаблаби дарё аз ҳамин боло то поён катҳо гузошта шудаанд ва ҳамаи инҷа асосан дар ин катҳо оилаҳо меоянд. масалан ҳар як оила як кат мегирад. инҷо катҳо ҳам калону майда дорад ва катҳо ҳаст ки дар наздашон ҳафз доранд ва инҷо мана ин ҳавзи табиӣ ҳаст. боз дар он кишти ҳаст мебинед ва ин кате ки мо гирифтем дар наздаш боз ҳавз аст ва барои кӯдакон обозӣ кунанд ва қад дигар катҳое ки ҳастанд катҳои беҳавз ҳастанд ва баъдан дар он тарафи баъди ҳавз инҷо ҳавзи умумӣ ҳаст ҳам барои калонон ҳам барои хурдсолон вале бадтар ба он тараф гузашта ба он тарафи ҳавзи табииро мегузарему он тарафашро боз тамошо мекунем. ҳозир дар ин тараф ана ҳамин катҳо ҳастанд. ин тараф чӣ хеле гуфтам асосан ҷойи оилавӣ ҳаст ва дар назди ду кати боло ки яке мо қарор доштем ва дигари болотар аз мо дар назди онҳо ҳавз ҳаст ва албатта мо барои кӯдакон ин ҳавзро гирифтем то ки онҳо озод обозӣ кунанд ва инҷо ҳам истироҳату ҳам обозӣ мекунанд ва шахсоне ки масалан мехоҳанд ҳоло ман нишон медиҳам баъдтар ҷойи масалан ҳам агар хоҳед таом фармоиш медиҳед ё ки агар хоҳед худатон инҷо дегу ҳамон маҳсулотро медиҳанд шумо худатон ба дили худатон ош мепазанд бисёртар ош мепазанд ва сихкабоб мепазанд ва худи ана ҳамин киштӣ ҳам оли ба дохилаш меравем ин ҳам дохилаш ҷойи хобу ҷойи боз истироҳат дорад ва ин ҷое ки мо истодем ин тараф аст. акнун ҳозир мо насиб бошад ба поён меравем ва он тарафашро ҳам шумо тамошо кунед ки барои ҳамаи синну сол барои ҳамаи масалан шахсони ҷавон масалан дар он тараф ҳаст. ин тараф агар бисёртар шахсони оилавӣ омада истироҳат кунад дар он тараф ҳоло бадтар нишон медиҳам бистар ҷавонон мераванд бачаҳои ёш мераванд дар он тараф мераванд онҳо масалан ҷораҳои бисёр меоянд истироҳат мекунанд. ин тараф бошад хеле ки гуфтам оилавӣ аст ва имсол оби дарё бисёр баланд шудааст барои ки ана ҳамин поёнтар нишон медиҳам зинае буд ки аз он зина фаромада ба назди дарё мерафтед. имсол бинед ки оби дарё чӣ қадар баланд шудааст ва ҳоло ман намехоҳам ягон сухан гӯям. як лаҳза оби дарёро гӯш кунед. ва чӣ хеле ки гуфтам оби дарё бисёр баланд шудааст. анамин  зина буд бо инҷо мефаромадед мерафтед. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳам бисёр баланд шудааст. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳам бисёр баланд шудааст. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳам бисёр баланд шудааст. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳам бисёр баланд шудааст. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳам бисёр баланд шудааст. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳам бисёр баланд шудааст. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳам бисёр баланд шудааст. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳам бисёр баланд шудааст. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳам бисёр баланд шудааст. ва ин ҷое ки ман гуфтам ки ин ҷо ҳ
ва об хеле дуртар буд. Имсол бубинед ки тамоман об чӣ қадар баланд шудааст. ва ҳоло мо ба қисмати дигараш меравем ва хеле ки мебинед аз ҳуқуқ мегузарем ва баъдан онҷо ҳафзи шиноварӣ умумӣ ҳаст барои ҳама касе ки мехоҳад оғоз мекунад ва дар паҳлӯи он боз ҳафзи шиноварии барои хурдсолон ҳаст барои кӯдакон. ва ин ҷои анамин шаршара ҳаст. мо саҳар барвақт омадаем, ҳоло одам ҳам кам аст ва ҳоло ин оби шаршараро накушодам. ҳоло бартар мекушоям. ҳоло соат 9 аст. мо имрӯз барвақт омадем, барои ки аз роҳ баъд душанбе ҳаво имрӯз тақрибан 42-43 дараҷа гарм аст. дигар дар роҳ ҳаво бисёр гарм мешавад. ва ҳозир қисмати поёнро мебинем. дар ин ҷо ҳам ҳафзи шиноварӣ ҳаст ва ҷои футболбозӣ, майдони футболбозӣ ҳаст, ҷои ҳам теннис ҳаст, ҳам тенниси рӯи мизӣ ҳаст. хулоса ин тараф бештар чӣ ки гуфтам ҷавонон меоянд. умуман бештар мардҳо ин тараф меоянд. барои ҳамин ман ҳоло саҳар ки соат 9 ҳаст, ҳеҷ кас нест, ман барои шумо гуфтам навор гирам. баъдан инҷо хеле серодам мешавад, мо дигар ин тараф намегузарем. инҷо ҷои либоси васкунӣ дорад, душ дорад, ҷои таҳораткунӣ дорад. ҳамаи шароит барои шахси истироҳаткунанда ҳаст. ин тараф ҳозир боз мо чӣ хеле ки мебинед майдони футбол ва ҳамаи ҷо барои сайёҳон ҳаст. ва дӯстони азиз, акнун ин тарафи соҳилро тамошо мекунем. ҳозир ман қаблан ба шумо он тарафи соҳилро нишон додам. соҳил ба он маъно мегӯям ки дар миёнаҷо анамин ҳафзи табиӣ ҳаст, баъдан баъд дарё ҳаст. ва ин ҳафз дар миёна ки ҷойгир ҳаст, ин канори соҳилаи ин ҳафз чӣ хеле ки гуфтам бештар мардҳо ҳастанд, ҷойҳои барои ҷавонон ҳаст. ва аз ин ҳафз он тарафи соҳилаш ва ҳамон катҳое ки ҷое ки мо қарор доштем ҳамон тараф ҳаст, чӣ хеле ки мебинед. ва миёнаҷо ин ҳафз аст. баъд он тараф дарё ҳаст. яъне анамин ҳафз ин мағзиро ба гӯям ки ба ду қисм тақсим карда ҳаст. барои ҳамин ман гуфтам ки ин тарафи соҳил. ва ҳоло ин тарафро ба шумо нишон медиҳам. хуб мебинед. ин тараф аллакай долон ҳаст. яъне яку якбора инҷо хеле одами зиёдро қабул карда метавонанд. ва акнун ҳамин 2 соле ки масалан ковид шуд, ҳамин беморӣ дар ҷаҳон умуман дар кулли ҷаҳон ки шурӯъ шуд, шумори сайёҳон кам шуд. вагарна солҳои пеш ана ҳамин ҳоли ман ин долонро аз наздик баъд нишон медиҳам. анамин таги долон аз боло то охир пури сайёҳ буд. инҷа дучархҳоашон ҳам мемондану пури сайёҳ буд. ва ин тараф аллакай чӣ хеле ки гуфтам бештар ҷавонон меоянд. ин тараф ҷои як қаҳвахона бар дорад. ин тараф поёнтар вай аст, як тарабхона ҳаст. дар болои ин тарабхона ҷои ҳотел ҳаст, яъне меҳмонхона ҳаст. агар як қисмаш ҳоло пурра сохта нашудааст, вале инҷо таъмир рафта истодааст. яъне инҷа бале ин тараф аллакай чӣ хеле ки мебинед тарабхона, инҷо бар ҳаст ва ин тарафам боз ҷойҳои истироҳатӣ иловагӣ аз паҳлӯяш дорад. ва ҳоло қисмати болояш таъмир рафта истодааст.
бале солҳое ки ҳоло ҳамин авҷи беморӣ набуд, аз хориҷа сайёҳон хеле зиёд меомаданд. ҳамин таги долон пур буд, бовар мекунед аз ҳамин боло то поён ҳар як ҳамин ҳуҷраҳочаҳояш пурпури сайёҳони хориҷӣ буданд. акнун ин солҳо ки беморӣ шурӯъ шуд, ҳозир ҳасту кам, хеле кам назар ба солҳои пешин. хуб, идома медиҳем. мо дохили ананин киштӣ мешавем ва худатон мебинед инҷо каме таъмир рафта истодааст, чун гуфтам дар боронҳо зарар дидааст ва ҳозир мо вақте ки омадем ягон шахс нагирифтааст. вагарна инро ҳам масалан як оила ё як гурӯҳ одамон барои худашон бронетман мегиранд ва инҷо ҳам шабонарӯзӣ метавонед истед. ҳамаи ҷо дорад, дохилаш ҳам ва аз ҳама болояш бисёр, ҳамин болояшро ҳам ҳоло нишон медиҳам, ҳам дохилашро болояш аз ҳама саҳар агар субҳона хӯред ҳамин хел манзараи аҷоиб аст. ин як истироҳати воқеан табиӣ ва хуш аст. аз дохилаш ҳамун болояш бисёр ҷолибу бисёр дилкаш аст. хуб, ҳозир ба дохилаш меравем. вале инҷоро чанд вақт аст ягон кас фармоишам надодааст, баста будааст. барои ки бинедам ҳозир навақон кушодаанд камтар ва таъмир карда истодаанд, барои ки ҳамин хуруҷи беморӣ ки сабаб шуд дигар батон мефаҳмед ки одам кам омада камтар баста будааст ва ҳозир ҳамин духо ки аллакай одам камтар бештар шудааст, ҳозир дарашро кушода ҳам таъмир дорам. ин киштӣ ҳам дохилаш ҷои истироҳатӣ аст. инро масалан як шахс барои худаш бирон мекунад. нархи як шабонарӯзиаш 700 сомон аст, вале ҳоло инҷо камтар таъмир рафта истодааст. хеле ки дидед дар боронҳо осеб дидааст гуфтам ва ҳозир камтар инҷо таъмир кардааст. ҳозир дохилашро мебинем. дохилаш 4 утоқ дорад, 2 ҳаммом дорад, инҷо ҷои таъмир кардан ҳаст ва ҳозир чизе гуфтам дар боронҳо каме осеб дидааст гуфтам ва таъмир рафта истодааст ва дохилаш ҳамин 4 хона, 2 ҳаммом дорад, ҷойҳои хоб ва ҳама шароиташ ҳаст. инҷо барои як шабонарӯзаш инҷо 700 сомон аст. шахсони падарад
طبقه آوردن و اینجا هم میتوانید چیزی که گفتم خودتون طعام پذیر برای شما همه چیز رو میارن و میتوانید که فرمایش در همینجا جایی هم پختن هست و یا خریدن خوردن هرچی وابسته به خواهش شما هست و نرخی قد جدا هست و نرخی طعام هایی که شما فرمایش میدید یا که اگر تنها قد گیرید تو چیز خودتون میپذید این که هم باز ارزون تر میگردد یا که وابسته به خواهش شخص هست. خب دوستان عزیز، انا همین یکشنبه ما همین گونه گذشت در شهر نوره با اهل خانواده. امیدوارم این برنامه پسندتون اومد، برای خودتون یک چیز گرفتید و میخواهم باقی شما رو با همین منظره زیبا گذارم، یک دم استراحت کنید تا همه غم ها تا همه درد ها از دل شما دور باشد، عافیت و شاد و خرسند در پناه خداوند باشید. باقی تا دیدار دیگر، تا ویدیوهای دیگر کانال کوچکان رو دستگیری کنید تا من با یک مهر و محبت و دلگرمی برای شما ویدیوهای نو و نو آماده کنم. امیدوارم پسندتان آمد. باقی خداوند نگهبان همه ما و شما. تا دیدار دوستان.